ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, маърамат, сурат ва маълумотша дар номери имо ва сайти моро кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст опелои вектраи арзон, опелои караван, хоб, опелои хечбек ва дайво, некси ва дигар намуд мошинои советска дӯстон азиз ки ҳамашо баҳри шумо омода шуда ва бмв ҳам ҳаста. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курс имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 167 сомонӣ. навора сар мекунем, то охираш тамошо кунен. маърамат, рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, bmw 3 серияс аста ки светои сиёҳ, соли барои 6 1993 аста ки неки ранги солои 2000 бадро ки сайсаниш беҳтарин ай. бензин, газ кор мекунад, объёми мотораш 1.8 литр, коробка механикай, сайзтари мошини бадро беҳтарин ай. мошин электропакет, кондиционер, 4 баллонои нав мегас, яъне ки қатъи запаскаш нав ай. 4 та баллони талангинаш ва як та дигар запаскаш ва ям нав ай. краскаи мошин нави тозак, мошин бадро хелае ки дасти як одамда гаштаги ай. ба яъне ки хадавошам боли мени ай. дастфирошам мегад сум дар кора мефурӯшад бо нархи 27000 сомонӣ. дӯстони азиз, боз арзона мешавад ва ин bmw қарор дорад дар ноҳияи ёвонда. одамоне ки наличи сумкати мегиранд омада бинанд ва арзон карда метиҳем. bmw 3 серияс 93 сол, 33 нахадо, номери рақамошон ҳастаи номери рақамода ватсап пайваст доранд, яъне ки ватсап ҳам имо рақамҳои расмӣ ҳастанд. кадометон мехаред дар имошон дар ватсапшон нависен, шумо дар ҷавоб метиҳанд ва арзон мекунед, ё ки аз ҳама хубаш дар рақамошон занг занед. маърамат, дигар маълумотои пурра аз соҳибашон. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, дайво некси аста ки светои сафед, коробкаш автомат. соли барои 6 1997 аста ки бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объёми мотори простой 1.6 литр, коробка автоматай, сайзтари мошин бадрон беҳтарин ай. мошин 4 та электропакет, 4 диска, салон тозак бадрон, раднои краска сафед. мошин хелае ки дасти як одамда гаштестай. ягон камбудӣ надорад. баллон хай средния ки мошин дар хона дар болои 4 кунда хоб аст. ягон кас нест ки мошина ҳай кунад. ба ҳамин хотир мошина мефурӯшанд. нархи мошин 16000 сомонӣ аст. бо кадоме ки наличи сумкати мегирад арзонтара мешавад. мошинча нахаду тозаак омада мегӯяд аз пеш бинен. якум рақамо аст, рақамои расмӣ аст, инашам кор мекунад ва дуюм рақамошонам инам рақамои расмӣ аст ки дар ин рақамошон имо ватсап пайваст доранд. одамоне ки наличи мегирад мегӯяд занг зана, арзон мекунем, сирошона пул дар кунем ва айсабе ки мошина ҳеҷ канеса ҳай кара ба ҳам хотир фурӯш намондиям. мошин дӯстони азиз дар шаҳри ваҳдатда қарор дорад. маърамат, тамос гирифта бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. коробка автомат некси вабше ёфтан қин ай. мошинча дӯстони азиз хадавой аст. маърамат, хайбуд тамос гирифта дигар маълумоти пурраша гирем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, opel astra f аст ки дар кузофи караван универсал светои сурх. соли барои 6 1995 аст ки сӯзишфурӯш тоқа бензини холия, умуман газа даги нестай. объёми мотораш 1.6 литр, коробкааш механика, сайзтари мошин бадрон беҳтарин нахаду. ҳуҷҷат дорад мегӯяд соҳибшон, неки нагуфтанд чақа ҳуҷҷат, неки ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон мегӯяд пачка, хадавои кадаги ҳама ҷош мегӯяд 100%, салон тозаак, 4 калпак, хай баллон нав ҳамаш 100%. дӯстони аз ин ногуфта ки караван хелае ки дасти як одам нагаштесай 100% мегӯяд тоқа бензини холӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи қумсангӣ, номи ҳозираш ҷайҳун ва фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ. одамоне ки кан каред намехаранд арзонтарам мешавад. якум рақамо аст тоҷикистон кор мекунад, дуюм рақамошонам тисли тоҷикистон аст ки инашам кор мекунанд. ҳар ду рақамошон кор мекунанд 24 соат. одамони харидор мегӯяд тамос гирад. ва вариантҳои алиша ҳам дорад. ана ки ба опелои дутикати ё ки ягон мошинои хундай портер боша мекунад алиш мекунем. кадоме ки ҳам хеле вариант дошта боша пешниҳод кунад. якум мошин опеле дути ва дуюмуш яъне хундай портер мошини боркааш. дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гирем ба ҳамин хел мошино алиш мешавад ва 3000 сомонӣ сумкати арзон мешавад.
чора мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае Daewoo Matiz ҳастае ки соли барои 1998 ҳастае ки бензини холие абиё мотор Presto мегӯяд экономи 0.8 литрае коробкааш механикае сайстани мошин мега находвае дӯстони азиз камбуди мошин фақат як краска мега тамом яъне ки салон тоза электропакет 4 баллон мега нав фақат ҳамин камбудиша як краска мекунед дига маҷош 100% дастрошна мегад фурӯхта мешад бо нархи 13000 сомонӣ ки хайбу хатчон муомила карда савдо мекунед ин мошин дар Ленинский район ноҳияи Рудакида қарор дорад рақамошон мегафон аст кадоми шумо ки мехарен бештар маълумоти пурра аз соҳибашон камбудиш як краска занг занед агар шумо дар ягон намуд мошинои фурӯшии хона замин квартира ягон маҳсул ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад дӯстон маърумат сурат маълумот адрес рақам ҳамаша нависта рӯй кунед мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем хоҳиш дорем ки фаромӯш намекунед лайкотонам мегузорем ва силкаи навори моро кадом сайте ки набошад силкаша падисаш мегӯяд раҳмат барои дастгирии ҳаматон панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст дӯстон Daewoo Lacetti ҳастае ки светои сафед соли барои 2008 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад абиё мотораш 1.8 литрае коробкааш механикае сайстани мошин ба дӯстон находвае мотори мошин мега ай Opel Zafira мега соҳибшон коробкашам мегад ай Opel Zafira хоб ҳамаш мега бисёр чиzoш мегад ай Opel Zafira мондагия мегад мошинча чоткияе мошина мега краскаша нав каде мега ба қариби неки ҳоли полировкаш нокадае яъне ки кадам метиҳад то неки худатон мекунен краска кадага полировка ҳамихел корош обшим мондагӣ бидае хоб электропакет кондиционер 4 диска 4 баллони 80% хай дӯстони азиз мошинча обшим 100% кожни салон мега дуруш яъне мо чош скамеко кожния соҳибшон ҳамихел гуфтае хоб нархи мошин мега 20000 сомонӣ аст яъне ки нархи ахиронша дига арзон намешад барое ки расходи худашона монда мега тоқа расходи худамо дига лишни сум намондиянд дастрошам мега сум дар курае мошинча дар шаҳри ҳисор нархаш 20000 сомонӣ нархи ахирона дига арзон намешад беҳуда мегад нороҳат накунед шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хетчбек соли барои 1993 ҳастае ки сӯзишвораш бензини холӣ абиё мотораш 1.6 литрае коробкааш механикае сайстани мошин мегад средни мошин на зури зур на безеб ҳолати яъне миёна средни мотор мегад звера моторш мегад беҳтаринае 4 баллонаи 60-70% салоншам боли мине хай мошин инамхел чихеле ки дар навор десен нархашда арзандае ва ба солша мувофиқае хоб дастрош намегад фурӯхта мешад бо нархи 16000 сомонӣ бардорум бо арзонтарам мешавад ва ин мошин бошад дар ноҳияи айнида қарор дорад ноҳияи айни тарафи хуҷанд норафта мешавад ноҳияи айни 16000 сомонӣ боз арзонтар мекунанд рақамошон тисел аст кадоми шумо ки мехаред ягон маълумото иловагӣ хоҳед фаҳмидан дар рақамошон занг зада мепурсем дӯстони азиз кадом намуди маркаи мошин ки ба шумо лозим бошад дар комментария мо нависед мо агар ки ёфтем пешкаши шумо мекунем шумо пурра карда нависен ёфта мондан аз тани мо ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A ҳастае ки светои сурх соли барои 1990 ҳастае ки сӯзишвориш гази холия намедонам бензига газаш вайрон астае ки гази холӣ гуфтагӣ астае соҳибшон мотор 1.6 литрае коробкааш механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад 4 дискаҳои рамашка 4 баллонаи ҳолати кория мега салоншам тоза хай мошин солшо 90 яъне кӯнам боша яъне ки ҳолати корида яъне ки средни сайстане чихол мактафон 4 диска баллоншам соз астае дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки нашуд арзон карданша ягон чи гуфтагӣ нестае ва ин мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи конибодоми тарафи шаҳри хуҷанд мешавад ноҳияи конибодом 10000 сомонӣ ки мошин бениҳоят арзонае хай мумкин арзона мекардагистанд хоб рақамошон аст 918 кор мекунад бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо мегирем хоҳиш дорем ки лайкотонам фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо падлисаш кунед ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон бояд тайга аст Opel Vectra A ҳастае ки сайстани болимени ва светои сафед соли барои 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад абиё мотораш Presto 1.6 литрае коробкааш механикае сайстани мошин бадром находвае мошин мега ҳуҷҷат дорад не ки нагуфтанд ки чанд қад срок дорад не ки
ҳуҷҷат точно дорам, мега соҳибшон. 4 дискаҳои престиж, 4 баллонаи средни, салошам боли меняй, магнитофонамаш нахаду. камбуди мошина гуфтагӣ нест. Хай 95 сола не ки дӯстон аз мошин хай сайстани на зурай на безебай ҳолати чихай гум средне гум сайстани боли мени. Дастрошона мегад фурӯхта мешад бо нархи 17000 сомонӣ. Аки бародар чанқа арзону мекарда мека инаша гуфтагӣ нест. одамони кан кардина харидор бештар маълумотошро аз соҳибашон мегирем. ва ин мошин бошад қарор дорад дар душанбе пойтахта. рақамошон мегафон Opel Vectra 95 сол марамат дигар маълумоти пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ кадоме ки навори моро тамошо кардасе агар ки шумо дам ҳамин хел намудои мошинҳо, хонаҳо, заминҳо, квартира ягон техникаҳои дигар хел агар ки барои фурӯхтан дошта бошен марамат сурат ва маълумотат дар ватсап имои моро кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. дар имзои навор ҳам мошини фурӯшуд пешкаштон кардем то видеои оянда.